имрӯз кормандони воситаҳои ахбори умма ба ҳамраъӣ ва муттаҳид будан эҳтиёҷ дорад ва онро дар фаъолияти корӣ бо тамоми минтақаҳои кишвар бояд бароҳ монд, зеро фазои сиёсии ҷаҳон ва минтақаҳо ин ҳолатро аз журналистон талаб мекунад, то дар ҳамкорӣ аз манфиатҳои миллӣ ҳифз намоем. Ин суханҳоро раиси иттифоқи журналистони Тоҷикистон Зиннатулло Исмоилзода зимни мулоқот бо кормандони воситаҳои ахбори умма дар шаҳри Хуҷанд иброз намуд. Мулоқоти мазкур дар кохи матбуот гузаронид. ما با یگان همسایه پرابلم از طرف ما نشده است. ما همه وقت دستکشو داریم، ما همه وقت آغوش گرم برای همسایه ها داریم. ولی متاسفانه بعضی‌ها شاید نیت های ناپاک دارن. ولی ما از سرجمی ما و شما، ما از آماده بودن ما و شما امروز ببینید مگه که در همه جا ما جار میزنیم که ما جنگ اطلاعاتی را باخته ایم یا میبازیم. اما باید یه بار ما از خودمون سوال کنیم که ما و شما چیکار کردیم برای که همین جنگ اطلاعاتی نه، برای اینکه فضای اطلاعاتی را صاحبی کنیم. فضای اطلاعاتی امروز از دست ما و شما رفته ایستاده. شما باید دیگر با اون معنا نیستیم که ما سرمایه یک نسلی هم با من مثلا 1000 نفر رو بنا میکنم مقامات اجرایی با همین کاری من تمام من باید در کرسی نرم و راحت شینم. این خیلی نیست. امروز دیگر چیزا هست، دیگر واقعیت ها. Зиннатулло Исмоилзода, раиси иттифоқи журналистони Тоҷикистон, бо сармуҳаррирони рӯзномаву маҷаллаҳо ва намояндагони воситаҳои ахбори умма мулоқот намуда оид ба рушди журналистика сухан кард. Ҳадафи мулоқот ин пеш аз ҳама тарбияи журналистикаи ҷавон, рушди воситаҳои ахбори умма ва ҳимояи манфиатҳои миллӣ буд. Сипас ғолибони ҷоизаҳои давлатӣ муайян шуда ба онҳо нишони сарисинагӣ ва сипоснома аз ҷониби иттифоқи журналистони Тоҷикистон тақдим карда шуд. Журналисти номии кишвар Неъматулло Мирсаидов ҷоизаи ба номи Абулқосим Лоҳутиро ба даст оварданд. Барандаи ҷоизаи ба номи Воҳид Асрорӣ барои донишҷӯён дар соли равон Меҳрангез Дадобоева дониста шуд. бояд қайд намуд ки дар ин чорабинӣ аз вилояти Суғд 18 нафар аъзои нави иттифоқи журналистони Тоҷикистон гардиданд ки ба онҳо дар вазъияти тантанавӣ шаҳодатнома тақдим карда шуд. Аз телевизиони Симои Мустақили Якум 6 нафар кормандон ки беш аз 10 сол собиқаи корӣ доранд ба узвияти иттифоқи журналистони Тоҷикистон қабул гардиданд. Аъзамҷон ва Аҳадҷон Раҳимовҳо ки кори танзимгариро дар телевизион ба ӯҳда доранд ва барои инъикоси гузоришҳо саҳми босазо гузоштанд, соҳиби шаҳодатномаи иттифоқи журналистони Тоҷикистон гардиданд. Сино Ғафурӣ низ аз ҷумлаи онҳоест ки имрӯз соҳиби ин шаҳодатнома гардид. пас аз фаъолияти 8 сола имрӯз хушбахтона ба мо насиб гардид ки ба аъзогии иттифоқи журналистони Тоҷикистон шомил гардем ва боиси хушнудист ки дафтарчаи аъзогиро имрӯз ба мо тақдим карданд. ҳадя гардидани дафтарчаи аъзогии иттифоқи журналистони Тоҷикистон ё ки ба сафи ин созмони бонуфуз ҳамроҳ кардан боз мо рӯзноманигорон журналистонро муваззаф мегардонад ки боз ҳам бештар фаъолият кунем, бештар аз ҳаёти иҷтимоии мардум, аз он навгониҳое ки дар ҳаёти ҷамъиятӣ ба вуқӯъ мепайванданд, ҳамчунин аз дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ ба аудитория, ба тамошобину бинанда расонида бошем. ва гуфтанӣ ҳастам ки боз ҳам мо соҳиби дафтарчаи иттифоқи журналистони Тоҷикистон шудан моро боз ҳам вазифадор мекунад, ба мо масъулият дод ки боз ҳам аз болои худ бисёр фаъолият барем ва ба инъикоси масъалаҳои мубрам таваҷҷӯҳ кунем. ҳамчунин наворбардор Насим Раҳимов, хабарнигор Фарзона Шамсиева, Салимҷон Саидов муҳаррир ва Мафтуна Шукурова хабарнигор соҳиби шаҳодатномаи Конфедератсияи байналмилалии иттифоқҳои журналистиро ба даст оварданд. гузориши Мафтуна Шукурова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.